таваллуди Тоҷикистон ва ҷаҳонро аз студияи марказии радиои Озодӣ пешниҳоди шумо азон мекунем. Ман Шалои Гулхоҷа дар хидмати шумо ҳастам. Салом. Нахуст умруре хоҳем дошт ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз 28 январ. аз кормандони муассисаҳои олӣ то шаҳрвандони хориҷӣ Додситони кулли Тоҷикистон шумораи боздоштшудаҳоро дар парвандаи ихвонулмуслимин эълон дошт. зиёда аз 20 нафар аз макотиботи олӣ ҳаст. Тири нохалаф Навзодиро дар вилояти Фориёб аз ду пой маҳрум намуд. Хешовандон мегӯянд ин тифлро сарпарастӣ хоҳанд кард. модар, падар, хоҳар, бародар, тағо ва хоҳарони дугонӣ 6 узви оилаи 8 нафарӣ ҳалок шуданд. ва ҳамсари Хайриддини Абдулло, як рӯҳонии тоҷик мегӯяд, тавонист бо шавҳари дастгиршудааш дар боздоштгоҳ мулоқот кунад. мақомоти тоҷик талош доранд ду мубаллиғи асосии Доиш аз Тоҷикистон ба ватани сирдод шаванд. Парвиз Саидраҳмонов ва Тоҷиддин Назаров, маъруф бо лақабҳои Абу Довуду Усомаи Норакиро дар зиндонҳои Сурия нигоҳ медоранд. Дар Додситони кулли Тоҷикистон имрӯз земни нишасти хабарӣ гуфтанд умедворанд ин ду нафар рӯзҳои наздик ба кишвар оварда мешаванд. дар ин нишаст Додситони кул аз ҷумла дар бораи боздоштҳои ахири марбут бо гумони узвият дар созмони мамнӯи ихвонулмуслимин маълумот дод. ҷузъиётро дар гузориши саривинози Рӯҳоло ва Амриддин Олимов мебинем. ташкилоти террористии мазкур Юсуф Раҳмон Додситони кулли Тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ гуфт ки то кунун 113 нафар барои пайравӣ аз гурӯҳи мамнӯи ихвоналмуслимин боздошт шуданд. онҳоро аз аввали ҳамин моҳ дастгир карданд ва бори аввал ин хабарро расман шарҳ медиҳанд. як нафар аз мақомоти иҷроияи ноҳияи шаҳри Исфара аст ба ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашида шудааст. хоб зиёда аз 20 нафар аз макотиботи олӣ ҳаст. Додситони кул ҳамзамон сарусадаҳо дар бораи боздошти як корманди дастгоҳи президент ва як корманди вазорати тандурустиро ки гӯё барои узвият дар ин гурӯҳ боздошт шуданд рад кард. ва дута шаҳрванди дигар барои даст доштан дар ин ҷиноят муайян карда шуданд аз ҳисоби шаҳрвандони хориҷӣ. ва мо ҷиҳати дастгир кардани он чораҳои дахлдор андешта истодаем. чанд манбаъ дар мақомоти интизомӣ қаблан ба радиои Озодӣ гуфта буданд ки як шабакаи аъзои ин созмони мамнӯъро дар кишвар ошкор карданд. соли 2016 чанд имом-хатиб дар вилояти Суғд бо гуноҳи узвият дар ин созмон ба зиндон маҳкум шуданд. ҳамчунин дар нишасти Додситони кул гуфта шуд ин мақомот талош доранд ду ҷангҷӯи тоҷик Парвиз Саидраҳмонови 30 сола маъруф бо Абу Довуд ва Тоҷиддин Назаров бо номи Абу Усомаи Норакиро ба кишвар истирдод кунанд. барои бадҷоҳии Тоҷикистон овардани ҳалақаи як қисм корҳо ба шуморо расонда шудааст ва мо умедворем ки ин масъала ҳам худо меяд ва узори наздик ба ҷумҳурии Тоҷикистон меяд. мавзӯи дигаре ки байни хабарнигорон ва мақомоти Додситонӣ ба баҳс кашида шуд пӯшида мондани иттилои кофӣ дар бораи ҳамла ба дидбонгоҳи марзии Ишқобод буд. баъд аз пошории хабарнигорон Додситони кул танҳо як рақами навро ба забон овард. 20 нафар мо дастгир кардагем вобаста ба ҳуҷум ба Ишқобод. оное ки мусоидат кардагиянд, оное ки бо ҳар восита ҳамкорӣ кардагиянд, иштирокчиҳои бевосита не мо оное ки мусоидат кардагиянд оно ҳам ошкор карда шудагиянд, мо ҷавобгар кардагем. хоб тафтишот идома дорад, мумкин боз мо ошкор карда ба ҷавобгарӣ ҷиноятӣ кашем. ҳамла ба ин дидбонгоҳ шаби 6 ноябри соли 2019 иттифоқ афтод. мақомот гуфтанд ҳамла кори ҷангҷӯёни гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ аст ва ба иттилои расмӣ онҳо аз ноҳияи қалъаи Золи Афғонистон омаданд. наздикони Хайриддини Абдулло, як рӯҳонии тоҷик иддао доранд ки ӯ зери шиканҷа иттиҳоми фурудгароиро бардошт гирифтааст. ин рӯҳонӣ як моҳ мешавад дар боздошт аст. Каромат Шарипов, фаъоли ҳуқуқи муҳоҷирон дархост додааст дар қазияи додгоҳии Хайриддини Абдулло ба ҳайси ҳомии ҳуқуқи ҷамъиятӣ ширкат варзад. Зарангези Наврӯшов ва Тахмина Ҳакимова дар ин бора гузориш медиҳанд. 22 январ ман шавҳари худамро дидам он кас манба гуфтанд ки Парвина ту бовар накун ки дар он баёнот ки ман навистагӣ вай суханҳои ман не манро маҷбур кардан таҳти фишор ман ин суханҳоро навиштам.
این زن همسری خیریدین عبدالله روحانی 35 ساله تاجیک است که با اتهام افراطگرایی بازداشت شد. او از نخستین دیدار و ملاقات با شوهرش در بازداشتگاه نقل میکند. پروینه میگوید شوهرش شکنجه شده است. вайҳо манро заданд, гуфтанд, маҷбур карданд ки ман ҳамин суханҳои вайҳоро нависам. шумо бовар накунед, ман шавҳари худамро бисёр нағз медонам, бисёр хуб медонам ки он кас ҳеҷ вақт ба ин кор даст намезаданд. مقامات دعای شکنجه شدن خیریدین را رد میکنند، اما میگویند دلیل دارند که او به ترغیب عقیده های افراطی مشغول بود. نسبت این روحانی با اتهام افراطگرایی پرونده باز شده است. نزدیکان خیریدین عبدالله به این اتهام باور ندارند. پروینه همسر خیریدین میگوید شوهرش برعکس سالها در روسیه بر ضد تندروان مبارزه برده است. 3 بار شوهر من 3 بار покушение шудагӣ аз тарафи ҳамин террористҳо. фақат занг зада мегуфтанд ки мо зану фарзанди туро мекушем, сарашонро мебурем. ман барои ҳавай ба Федератсияи Россия аз соли ки мо хонадор шудем, соли 2016 ман дигар нарафтам. خیریدین عبدالله که در سنت‌ها داستکف است با فعالیت‌های علمی و مذهبی خود مشهور است. او تحصیل کرده ایران بوده، در روسیه کار و زندگی می‌کرد. این روحانی روز 28 دکبر ضمن بازگشت از روسیه به تاجیکستان بازداشت شد. کرامت شریپов حامی حقوق مهاجران در یک نامه به عنوان وکالتداری حقوق انسان در تاجیکستان خواسته است برایش اجازه دهند در قضیه دادگاهی خیریدین چون یک حمایتگر جمعیتی شرکت و نظارت کند. مقصد من آن بود که با خود وکالتداری تاجیک ما به رساندن که امروز نه تنها من تیارم همچون وکیل به خیریدین عبدالله و از طرف شما هم باید شخصی شود. باید گفت که ما راضی هستیم و در حالت پروسس سودی سر شود ما نماینده خود را به اونجا میپردازیم. همسری روحانی بازداشت شده برای حمایت از حقوق شوهرش به دستگاه رئیس جمهور دادسitonî کل کشور هم مراجعت کرده است. بینندگان عزیز، تو این دقیقه برنامه ما 2 گزارشро ба шумо пешниҳод кардем. яке дар бораи нишасти хабарии Додситонӣ кол ва дигаре аз тафсилоти дидори ҳамсари Хайриддини Абдулло Рӯҳонии 35 солаи тоҷик ки бо иттиҳоми ифротгароӣ дар боздошт аст. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба як огаҳӣ ва баъди он барномаро бо хабару гузоришҳои дигар пай мегирем. ساکنان ولایت غزنی میگویند باور ندارند که هواپیمای نظامی سقوط کرده امریکا را جنگجویان طالب سرنگون کرده باشند. ویدیوی بخش افغانی رادیو زودی که 3.5 ساعت بعد فلاکت دیروز برداشته شده است، هواپیمای پاره شده بمبانداز A-11 را نشان میدهد که هنوز کسی به آن نرسیده است. چنین هواپیما را نظامیان آمریکایی برای عملیات‌های اکتشافی الکترونی استفاده میبرند. یکی از ساکنان گفت که چگونه افتادن هواپیما را دیده است. ماموریت ناتو که زیر رهبری آمریکا در افغانستان عمل میکند جزئیاتی درباره سقوط هواپیما نداده است. در محل حادثه 2 جسد سوخته دیده می شود. در همین فوریاب نوزادی که سالم به دنیا آمد بعد 40 روز حیاتش از 2 پای محروم گشت. جنگ در افغانستان از این طفل نه تنها پایها بلکه عزیزانش را هم گرفت. قبل از تقدیم گزارش خاطررسان میکنم که آن صحنه‌های تکان دهنده دارد. طایر سفر با جزئیات بیشتر. اسمای نوزاد در یک تیراندازی از هر 2 پایش محروم شد. تقریبا 40 روز است. مادر و خواهرانش هم در حمله در ولایت فاریاب جان دادند. اسما را اینجا در شفاخانه ولایت جوزجان معالجه میکنند. خواهر بزرگش زخمی شد ولی زنده ماند. بله هر 2 پایش خط است. دیگه او چیزی بوده که مرمی اصابت کرده، استخوانش تخریب شده بود. از خاطر هر 2 پایش یکیش خود محل حادثه قطع شده بود، دیگه‌ش هم بسیار زیاد کم ارتباط داشت که هم چون حیاتیت خود از دست داده بود هم دور شده از پیشش. و هر 2 پایزی برای فعلا قطع است. خویشاوندانش میگویند که طفل را بزرگ میکنند.
модар, падар, хоҳар, бародар, тағо ва хоҳарони дугонӣ 6 узви оилаи 8 нафарӣ ҳалок шуданд. Асмову хоҳари дигараш захмӣ шуд. Намедонем онҳоро ки кушт. Сабабашро ҳам намедонем. Воқеа дар минтақаи зери дасти толибон рух дод. мақомоти расмӣ толибонро масъули ҳамла номиданд. толибон гуфтанд ки даст надоранд. ба гуфтаи фаъолони мадании вилоят дар 12 моҳи гузашта дар ҷангҳои форёб 90 кӯдак кушта шуданд. бармегардем ба Тоҷикистон. То интихоботи парлумонӣ дар Тоҷикистон беш аз 1 моҳи дигар мондааст ва номзадии наздик ба 140 нафар пешбарӣ шудааст. ҳоло дар ҷомеа пешниҳодҳои садо медиҳанд ки барои таъмини шаффофият ва ҷилавгирӣ аз қонуншиканӣ дар марказҳои райдиҳӣ дурбинҳои назоратӣ гузошта шавад. аммо ба гуфтаи масъулони комиссияи марказии интихоботи Тоҷикистон чунин кор ба раванди интихобот халал мерасонад. гузориш дар ин бора аз настоящее время аст. мақомоти комиссиони марказии интихоботи Тоҷикистон баринанд ки насби дурбин ва истифода аз телефони ҳамроҳ дар нуқтаҳои райдиҳӣ аз як сӯ барои таъмини шаффофият хуб аст. айни замон ба қавли онҳо метавонад ба ҷараёни райдиҳӣ халал расонад. ин мавзӯъ ҳоло баррасӣ мешавад ва эҳтимол аст ки аксу наворгирӣ тавассути телефон ба ҷуз аз хабарнигарон барои дигарон манъ шавад. озодии фазои интихобот ҳам дар кор аст. охир масалан шумо мегӯед ки ман писарам мехоҳам расмаша гирам, хуб бошад, лекин унҷа масалан манам дар даруни унҷа ҳастам, ин касам ҳастам, ин касам ҳастам, ино оё мехоҳанд ки расмашон бошад дар ҳамунҷа, касе расмашонро бардорад, ҳамтун нест? инам як нав фишор ба ҳамун одамо аст. бархе аз номзадҳо бар ин фикранд ки насби камера барои номзадҳое ки нозирони зиёд надоранд муҳим аст. ҳар як номзад имкони дар ҳар участкан мондани як нафари боэътимоди хича надорад, чун бубинӣ агар дар як ҳавза шояд ҳудуди 100-150 участка мавҷуд аст ки ҳар кас ҳам масалан наметавонад дар ҳар як участка як одами боварӣ нокша бимонад то он тобегоҳ назорат бикунад ва вақти масалан овозшуморӣ ҳам ҳар кас масалан қудрат надорад ки дар ҳар участка одамша бимонад. номзадҳо ба мақоми вакилӣ барои насби камера ё ба роҳ мондани сабту пахши зинда аз ҷараёни овоздиҳӣ пойфишорӣ намекунанд. то имрӯз ягон шикоят дар нисбати шаффофияти гузарондани интихоботҳои гузаштаро мо эҳсос накарда будем ва албатта умед дорам ки интихоботи соли 2020 бо тамоми дараҷаи баландтарини шаффофият гузаронида мешавад. таҳлилгари тоҷик абдумалик қодиров мегӯяд тибқи қоида райдиҳии интихобкунандагон дар утоқҳои пӯшида ва махфӣ сурат мегирад, вале кори масъулини нуқтаҳои райдиҳӣ ҳисоби овозҳо ва кушодани қуттиҳои райи мардум бояд таҳти назорати нозирон бошад. ба бовари таҳлилгар агар комиссиони марказии интихобот наворгириро дар нуқтаҳои райдиҳӣ манъ кунад, пас мехоҳад қонуншиканиҳоро пинҳон дорад. дар кишварҳои худкома вақте ҳукумат мехоҳад чизеро аз мардум пинҳон дорад, кӯшиш мекунад ки шаффоф набошад. онҳо роҳу баҳонаҳои мухталиф меёбанд то мардум имкони назоратро надошта бошад. таҳлилгарон ва корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ мегӯянд насби дурбини назоратӣ тақаллуб дар марказҳои овоздиҳиро камтар хоҳад кард. аммо бархе аз дигар коршиносон чандон бовар надоранд ки насби камера тавонад дар натиҷаҳои интихобот таъсири зиёд гузорад. дар Тоҷикистон нуқтаҳои овоздиҳӣ аксаран дар мактаб ва дигар муассисаҳои давлатӣ ташкил мешавад. дар бархе аз ин идораҳо барои амният дурбинҳо насб шуданд, аммо мақомоти интихоботӣ мегӯянд онҳо ҳаққи истифодаи сабти ин дурбинҳоро надоранд ва шояд рӯзи интихобот сабти камераҳо қатъ шавад. ва Фотима Мирзоқулова, яке аз Куҳансолтарин шаҳрванди Тоҷикистон ки ба гуфтаи мақомот 127 сол умр дошт, аз дунё даргузашт. ин зани Куҳансол дар ноҳияи Ашт зиндагӣ мекард ва ба навиштаи сомонаи расмии мақомоти ин ноҳия 3 аср зиндагӣ кардааст. вақти барномаи мо инҷо ба поён расид. ташаккур аз якояки шумо азизон ки то ин лаҳза ба мо будед. ахбори аз ин бештарро дар сомонаи радиои озодӣ зери нишони www.ozodi.org пайдо бикунед ва дар саҳифаи озодӣ видео бубинед. фаромӯш накунед, фардо субҳи барвақт дар навиди бомдодӣ шуморо мунтазир мемонам. То фардо, худо нигаҳдорад.